стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2030 ба тавсиб расид. Он бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз санаи 3 августи соли 2021 таҳти рақами 22 тасдиқ карда шуд. Мақсад ва вазифаи асосии стратегия ин баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионӣ байни аҳолӣ, ба вуҷуд овардани фазои зидди коррупсионӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон, бартараф намудани сабабу шароитҳои ба коррупсия мусоидат кунанда аст. Дар маҷмӯъ ҳадафи асосии ин паст намудани шиддати коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. муқовимат алайҳи ин зуҳурот на танҳо вазифаи мақомоти давлатӣ, балки рисолати шаҳрвандӣ ҳар як сокини мамлакат мегардад. дар кишвари мо аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ масъалаи муқовимат ба коррупсия дар меҳвари сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта бартараф ва коҳиш додани шиддати коррупсия дар ҳар баромаду мулоқотҳои худ махсусан қайд менамоянд ва муқовимати дастаҷамъонро ба ин падидаи номатлуб мунтазам таъкид менамоянд. аз ҷумла дар яке аз паёмҳои худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат таъкид доштанд ки фаромӯш набояд кард ки мубориза ба муқобили коррупсия фақат вазифаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нест. дар ин мубориза тамоми аҳли ҷомеа, ҳар як шаҳрванд ва ҷомеаи шаҳрвандӣ низ бояд бетараф набошад. танҳо дар ҳамин сурат мо метавонем сатҳи коррупсияро дар мамлакат коҳиш диҳем. баъди нисфирӯзии санаи 2 ноябр дар толори хурди кохи рӯдакии шаҳри Хуҷанд мизи мудаввар доир гардид ки он бо ташаббуси раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд баргузор карда шуд. мавзӯи мизи мудаввар ин моҳият, мазмун ва аҳамияти стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 маҳсуб гардид. яке аз мақсадҳои мизи мудаввар ин омӯзиши стратегия, тарзу усул ва роҳҳои самаранок таъмин намудани талаботи барномаи зидди коррупсионӣ буд. дар раванди амалигардонӣ бояд принсипҳои асосии стратегия, қонуният, афзалияти ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, ошкорбаёнӣ ва шаффофият ба назар гирифтани афкори ҷомеа, эътироф намудани коррупсия ҳамчун хатари асосӣ ба амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ва истифодаи маҷмӯи чораҳо дар муқовимат ба коррупсия ба инобат гирифта шавад. бо мақсади расидан ба ҳадафи дар самти муқовимат бо коррупсия то давраи қабули стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва нақшаи чорабиниҳои амалисозии он барои марҳилаи якум ки солҳои 2021-2025-ро фаро мегирад дар миқёси кишвар 2 маротиба барномаи зидди коррупсионии дурнамои миёна муҳлати сиёсати давлатии ҷумҳурии тоҷикистон қабул карда шудааст. пеш аз оғози ҳамин татбиқи стратегияи соҳави дохили идорави худ аввал камтар вақт ёфта якбар ҳамин худи барнома кади шинос шавида. барнома аз 5 параграф иборат ҳаст, 195 зербанд дорад. он чорабиниҳое ки аз 70 банд нақшаи чорабинӣ пешбинӣ шудааст дар барнома мушаххас кушода нишон дода шудааст ки барои иҷрои ҳамин чорабинӣ чӣ бояд кард. вақте ки шумо барнома кади шинос нашуда фақат нақшаи чорабинии соҳаи зидди коррупсионии худро таҳия мекунед, барои иҷрои ҳамин чорабиниҳо мушкилӣ пайдо мешавад. коррупсия зуҳуроти номатлуб ва барои ҷомеа хатарнок ба ҳисоб рафта мубориза бар зидди он вазифаи асосии мақомоти давлатӣ, ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳар як сокини кишвар мебошад. аз ин лиҳоз барои пешгирӣ кардани кирдорҳои коррупсионӣ, фароҳам овардани фазои оштинопазир ба он ва ба ин раванд ҷалб намудани тамоми мақомотҳои давлатӣ воситаҳои ахбори умма аз ҷониби субъектҳои мубориза бар зидди коррупсия бояд чораҷӯӣ шаванд то шиддати коррупсионӣ дар кишвар кам карда шавад. гузориши Мафнушкурова, Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилооти Хабар.